ҳамин гиёҳи ҷигар истеҳсоли Ӯзбекистон 14 намуд гиёҳ якҷоя шудагӣ Зеботабиб зани Рустам Табиб тайёр кардагӣ ба қувват табибан. ман овардагӣ ҳастам 4-5 дона барои мардуми Тоҷикистон. чанд кас анамин адресҳои Тошкент Чирчиқ ба мерад, ракиро худаш як 400 сум мешад. ракиро накунетон. ман ба як 5-6 та ҳаст личка ба мегирифтаги одам нависе чанд пул 1200 сомон як моҳа личина гарантия дорад. чӣ хел гарантия мегӯед да? анализ меспоред, хурдана сар мекунед, болош ба ҳамаша навистаги чӣ хел хурданаш, чӣ хел тайёр карданаш. як моҳ пас бо анализ меспоред, ҷавоби анализа меред, табиб мебинад, агар фоида накарда бошад 1200 сомон пулатона ма гуфта гардона метиҳад. барои ҳамон ҷигар ба мегирифтаги одамо личка ба нависед, ман шумо ба ай Тошкент оварда додосиям, нархаш қимат будааст, худаш таъсир мекунад, ҳамин ихлостон мебаравад ку дига таъсир намекунад. иншоаллоҳ торпеда ин номаш ихлосдорӣ шудагӣ, номерои Зеботабиб, адресош ман ба 5-6 дона мондагӣ, агар адо шавад ҳамин адрес ба меред, бо пешаш ба меред, тоҷикия намедонад, ӯзбекӣ, русӣ, худо хоҳад кортона буд бекунад. Зеботабиб, Тошкент Чирчиқ шаҳар, 1 микрорайон, 53 дом, номер телефоншон. ғуломҷон 93. ҷигартона эҳтиёт кунед, касал нашавед.